ашан на танҳо маркази тиҷоратию хизматрасонӣ балки макони истироҳату фароғати кӯдакон низ ҳаст. ҳамарӯза ин ҷо шумораи зиёди кӯдакону наврасон меоянд, аммо имрӯз теъдоди онҳо аз ҳаррӯза зиёдтар аст ва ин табиист, зеро онҳо имрӯз ид доранд. дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди душанбемол маркази дилхушии кӯдакон Аладдин фаъолият мекунад, ки дар он дастгоҳу таҷҳизоти муосир барои бозии кӯдакон мавҷуд аст. дар рӯзи барои тифлакон ҷашни волидайн онҳоро барои фароғату дилхушӣ ба ҳамин ҷо оварданд. кӯдакону наврасон бо истифода аз чунин шароити муосири фароғатӣ ба бозиҳои зеҳнию мантиқӣ ва ҷолибу дилхушкунанда машғул гаштанд. тавре маълум гашт, масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди душанбемол дар арафаи рӯзи байналмилалии муҳофизати кӯдакон маркази дилхуширо ба ихтиёри кӯдакони маъюб ва бепарастори мактаб-интернатҳои шаҳри Душанбе бахшида буданд, то онҳо низ ҷузъи комилҳуқуқи ҷомеа будани худро бори дигар эҳсос намоянд. имрӯз низ масъулин барои фароғати кӯдакон иқдом карданд ва бо супоридани тӯҳфаҳо онҳоро хушҳол намуданд. дар қисмати дигари ин маҷмӯаи роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди душанбемол барномаи рангини консертиро пешниҳод карданд. ба гуфти ташкилкунандагони барномаи ҳунарӣ, кӯдакон гулҳои зиндагии ҳар яки мо мебошанд ва хушҳоливу шодмонии онҳо хурсандии мо низ ҳаст. баъд аз суханрониҳои табрикӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон, шоу барномаи консертӣ шурӯъ шуд. дар ин қисмати барномаи тантанавӣ чӣ ҳунармандони касбӣ ва чӣ ҳаваскорон сурудхонӣ карданд. қисмати асосии барномаи консертиро бошад ҳунарнамои худи кӯдакону наврасон ташкил медод, ки бо маҳорати баланд суруд хонданду рақсиданд ва дар баробари хушҳолиашон калонсолон низ бори дигар ба дунёи рангину афсонавии кӯдакӣ сайр карданд. Саидраҳмон Ҳабибов, Анвар Салимов, Алиҷони Ҳасан барои барномаи иттилоотии Навид.